салом духтарако созаи назани саломати хуба ина мувофиқи хоҳиши бисёри шумо боз ҳам халадукои ина бенигин пиллаги сабуки хушрура акция эълон кардаган 100 сомон як либосуш доставка аз ду либос болояй агар як либос бигирен я 120 сомон меафта леки агар ду либос бигирен 100 сомонӣ метиҳан хулоса бинен гилакои беҳад фасон то охира тамошо кунен духтарако итальянкоям ҳастай улвошам шумода нишон метам ина ино хубиш дачиай духтаро пиллагиай сабукакай ҷинҷ намешава кирта мекуним мепӯши роҳат карда мегарди беҳад хушрӯ ана ино итальянкашан гилои шерс иноям духтарако бинен чӣ хел хушрӯ фасон нарх бошад дастрас 100 сомон як либос ман аввор доштам даётон бошад дар ин мисол нашид кор гуфти гапо доставка натавониста будан карда ина ҳозир бо навор мегирам ина марамат кассе гирифтанияй доставкатон мекунанд ғавси хушрӯ итальянкаи оригиналай итальянкае ки аса 50 сомон ҳами бенигинаш буд ҳозир боша ина акция эълон кардаган атласвияй болош беҳад фасонакай 100 сомона як либосуш ай ду либос болоя доставка барои ҳавай успед кунен ки тамом нашавад духтаракои азиз мана марҳамат оранҷевишам аст салатвишам аст мисол фиолетвишам аст инами чӣ намуде ки дар кора фиолетви надоштае хулоса чӣ намуде дар кора тамошо кунен интихоб кунен инами намудоям хушрӯай танада киртада платяда двойкада инами чизе мегирен аз ана итальянко пристав ден ку духтаро марҳамат ина ҳастай ҳозирам ина акция эълон кардагиян хи гила бинен гила хушрӯгиша бинен шумо мана марҳамат материал оригинал итальянкои фасон нархи шок 100 сомон як либос мана беҳтарин вариант иёям духтаро ҳам платяда хушрӯай ҳам киртапочаи тоҷикида хушрӯай ҳам двойкада хулас ҳама чӣ мегдузани икати гилаш фасонай инай малина цвеча бинен духтарако тиграк ям фасон распродажа духтаро успед кунен ки тамом нашава мана 100 сомон ина як либосуш 100 сомон доставка аз дута боло инай гили евростилай духтаро гили фасонай цветчам цвети хадавояй цвети беҳад хушрӯай ина аз инам метонен интихоб кунен ва як шабинен охи бовар кунен духтарако ина ишаишта фасон ҳамаи ҳамин 100 сомон як либосуш духтаракои киртакун успед кунен гирен ки тамом мешаи хели нархҳо дигар намеёбен итальянкаи оригинал 100 сомон як либосуш марҳамат гили вай мегирен комбах гилак мегирен аз он у материали ҳаририш якумги материал буд кучи буд номуш халадок ай халадокуш мегирен хубас ай каддомиш мегирен бурд мекунен барое ки фасонай хушрӯай нархи дастрасай бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ баст мешавад хайр саломат бошен.